Салом алейкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводори канал. Имрӯз 27 марти 2024. Имсол рубли русӣ баробар аст ба 118 сомонӣ дар перевод картаи бонки Эсхата. Қарор дорем дар бозори молбозори Нуроншои минтақаи якум участка. Чанд ша ҳазрат? 13600. Ҳоло боша барои шумо аз нарху навои ана ин бозор дида мекунем, ки бибинем имрӯзҳо дар бозор нарху наво чӣ андоза бошад. Агар дар канал меҳмон бошед, дӯстон, ҳатман ба канал обуна шуданро фаромӯш намекунед. Дӯстон, ҳатман комментарии хуби худа дар зери навор мегузоред. Агар суханои мо ягон хел хатогӣ бошад, агар дар аввал бахшиш мепурсам. Баъзан вақт мешавад, ки ҳарчи мегӯям. Дӯстон, боқӣ сарбаланду хонавод бошед. Ҳар тамошои бо фароғат барои шумо хоҳон ҳастам. Дӯстон, мерем як як барои шумо аз нарх наво дида мекунем. Дӯстон, тағо, ин барачо чанд шуда? Бери баричо мурам ду се та шуда. Ана се бепул шуда ки се та да. Ина бародар ман гуфтам, ина қад миллион на гов ина. Амче? Ина 500, ина 700, 600. Ят да 1300, ина 1300. Ҳар ки ҳар чӣ шу кард. Барои ҳамин сола. Ҳама ина раяна? Модарам доран дар дарунаш. Ин 500 ин нафшидагӣ боша чанд? Ин нафшида бечора очаш мо. Худо раҳмат кунад. Я бузойда мегӯн, да бозара дарун давай хуш якна макет гарда. Нақс, нақс. Меша? Чӣ намеша? Мо бозор мекидем, шаш бозор ба намехӯрем. Аввалин тинже чанд шудан, худо хоҳад, ино чанд шудан? 1.5 2600. Мода ва қушқор, ҳарчам қушқора? Нақс. Мирзо Фаррух, тинже, ине шумоанд я? Аз ине хубе соде. Дуду бухор андар дигар 43 000 кас. Худо ту зарб тақсим шумо мекунед, чандӣ мефурӯм. Надодед, а 43 ва? Тахмин 45 айда чама? Нарх медонед? Ҷан, ба шумои буд. Кудумиш айн шумо? Тамошо омадӣ? Молодец. Ҷане, ман хобам. Ростига ҳамин бухору соҳибошо неёфтодем. Якта, дута, сета. Не шумоан ино? Кудумаш не шумоан? Чанд? 18 000. 18 000 надодааст, значит, инош намедонед? Ҳамина 18 карсодия надост. Ки харид? Ҷавон? Чанд? Ина 17 900. Ин ки Абубакр харид. 16 800. Уранша, ин 16 800. Ина 16. 15.5 Хисравако 15.5. Дивана мегӯӣ? Боллағат ҳам назана? Ёров, кадом машин шумо? Фаҳмида чанд будам, чанби шумо ҳамин аст, значит. Ростига ин мардума соҳибаш не. Бачаҳо бисёру соҳибошон намедонам дар куҷо бошад. Ҳоҷ, бо ин шумо чандаш кардан намедонед? Дута буқачи майдари 25 000 кас. Якта. Ду та ино буқача буқача фармон қурғон. Ростига инора соҳибошон тақрибан як 6 буқачаро соҳибаш неёфтам. Чанд та бошад ино? 17100 сомон. 17100 ба надодям. Красавчик по кличке Красавчик будет. Либо хочу 14000 касо. 14000. Инаш намедонам чанд кард. Ин чанд кард? 15200. 15200 сомонӣ бухача барои нигоҳдорӣ. Ми 12 с чем-то гуфти руса. Болобиш нафаҳмидам, леки 12 боло будааст. 16000 каса мебохам. Миёнанги 15000. На майда нест. 15000 ай рубл русӣ баробар аст ба 118 сомонӣ дӯстон. Ино чанд шуда? Не шумо нестан? Не шумо? Ҳар сеш? Ҳар душ чанд карам? Андарак дигарам? Андаригар ҳар душ 29 карам. 29000 якумаш ина дуюмаш. 29000 шуд. 2300 2300 ба надосу дастем бухи ало. Ани бухи калон 24000 рубл аст. Надосу да 24000 рубл. این چند کرد باشن؟ نه میخوام فهمم. چند شده باشه؟ 4200 کردن اینا. این بخور 17800 سومانی کرده است ندوسو دوستان. 17800 به ندوسو داد. Як моҳа буқарафтигӣ бижад. Шира чиқа? 6 литр шир дошта. То лигун бо зоида чанд та? Сеюм бачида ишкимаша? Сеюмаш да ишкимаш. Мегӯ бачаро 15000 кас. Бачаш мурда буда. دانو تو برون سلطان میگیره. آه. 15 به نداده. خب چون 15 به ندادیم. چندم زایشه؟ سیم زایش میدن. این 11,700. اینو 15 به ندادیم. این 11,700 خنوجی. سرا. سرا. شما هم بخرافتگی بده. خنوجی. یکم زایش. بهروز. کدام بهروز فعلی؟ این 6 ماه دو خرفتگی بوده 10,000 ش 19,500 کسادیان 7 ماه بغض بوده. این چندم زایشه؟ نیم زایش بوده. سه لیتر شیر داشته 15,500 کردم. 15,500 7.5 ماه بغض بوده. 3.5 لیتر شیر داشته. تلفن چند بود؟ تلفن تو چند بود؟ 92 677 62 16. میتونه زنگ بزنه. این 100 کم مثلا 6 ماه بغض بود. 6 ماه بغض. این یکم زایشه. تلفن تو میمونه؟ چند؟ 92 792 792 74 12. زنگ زنید دوستان. ببخشید بابا تلفن چند بود؟ تلفن چند؟ 93 514 44 88. دوستان من زنگ زدیم باقی گاوی کلان خریداری کنید. من پره شمارم در اومده. بچه 13,500 پس 13,500. بچهش موده. شیرش خواهد؟ 10 لیتر شیر داشته. چهارمه زایشش. هفتم زایش میده. این گاو آشبچه 13,800 سامانی کسادیم. چندم زایشه؟ چقدر شیرش؟ به بچه 6 لیتر شیر داشته دوستان. سیم زایش. این 7.5 به نداری نکن. سر بغض بودنش вообще معلوم نیست. این چند قراره نمیدونه؟ 8. یعنی 38,000 کردن تقریبا 7 زوی دیگه. 100 کم 7,000. 100 کم 7,000 به نداریم غنوجی ندوستان. چند شو هزار دی غنوجی چه؟ 6,500 غنوجی چه دوستان. برای حد جوهای صحرا 6,500. چند چه خنوجین؟ 76 کرد. 76 کرد. 7600. چوای بوچی نوار سودا کنی؟ بچه 11,600 سومانی کس. من 67 درصد 1600 سومان. 7,5 هزار کردیم. هم سه اینجا 7,5 هزار. صاحباشون نکسه یک خیل گوساله چی میخریدن. 7300. 7300 کردم. روز روز 7300. اینا این چند کردم؟ 7,5 هزار کردم. 7,5 هزار. 50 کم 5 هزار کردیم. 50 کم 5 هزار. شده؟ پس کی میشی؟ ماشین مرزو اسماعیل. 48 کرد. دو خط شوند. 4800. یعنی بخاطر 10,100 سومونی کرد. چند شدی بخاطر؟ این بخاطر 10600 سومون کرد. نداده؟ نه خودم 6.5 گفت. 6.5 گفت. تلفن چند خریدار برو؟ 93 528 88 86. میتونه زنگ زنه با میویدم خیلی بخاطر. اگر اسپند نکنه این خریداری کردم با هم خیلی بخاطر هست. چند شده حضرتی؟ 68 کرد. این چی؟ 5 هزار. بخاطر شما چند شد؟ 63. چند سال داشته حضرت؟ 6 هزار سال داشته. بچه یکوتیا. بر بچه یکوتیا ایده اینا؟ گوشه. تقوی چند شدی بخوا؟ چندش نیست؟ چون کنه اگه همین چون کنه کنه تو دیگه نمی‌دونم کفر گذره گذشته پول میتونه گذره. من 9 هزار گفتیدم؟ 7,5 هزار. یا قشقاره بزر چند شده نکو؟ 2400 شو کردن. هر یک چند؟ 100 کم 5000 شو. هر 100 کم 5000 کردن. 100 کم 5000. این نروا شده؟ چند چی؟ چند چی؟ چند چی تو؟ 800. 800 سومون. مودچه. خوش بچه 2700 کس بچهش نرم. الو. تقا قشقار چند شد؟ 3,5 هزار. فرمان قرآن می؟ اونجا 3,5 هزار کردم قشقار. قشقار چند شد حضرت؟ 2700 سوم. نه هیچ کی زنگ نزد. چند شدن قشقورکو؟ هر دوشان؟ هر دوش 5,5 هزار کرد دوستان. دو دو بچه چند نه؟ دو دو بچه بیا 17 کرد این 8 میلیون. 850. اینی چی؟ خدا رحمت کنه چه دویم برای میفهمه اوچش مردن. 5000 کس خوش خورد. یا چی بچه‌ن شو؟ اینا اوچش؟ اینا اوچ بچه 2050 سومانی کسر. بهش چند کردم؟ 2.5 هزار کردم. سر بوده. این برچه ها چند شدن؟ 24.5 روندن. هر دوش؟ هر دوش 24.5 کردن. خیلی خدا تو ضرب تقسیم میکنی. نره؟ هرش نه. هرش هم نه. چقدر بیقراره؟ مسکه مسکه. چند شدن اینا؟ گوش کنه؟ این دو قشقار 7000 سومانی کرده است. 7000 سومانی. چند شدن اینا؟ سیباشو معلوم نه، نرخوش معلوم نه. 100 کم 3000 قشقور برام. 100 کم 3000. چهار هزار 400 سومانی کسر. چند کیلو ها؟ براش میکیده؟ 110 دیگه. 110 زیاد بوده دوستان. اینش چند کردم؟ 1900 1800. 1900 کردم. برای 4700 سومانی کرد. 4 3 نر یکش بود. چند شدی؟ 1300. 1300 سومانی. مادر؟ تخلی. تخلی بوده. 3000 سومانی کرد. چند شدی از آن؟ 3000؟ نه مال نه. 3000. چقدر داره؟ چقدر داره؟ دونیم ازاری کرد. چیزا؟ دو هزار 550 شکر هر یک چند؟ 2550 سومون سودا شد. یکتا شما؟ دوتا نر 650 کردم مودش 500 سومونی کرد شدن سومون. سه برش خرم نر مود آوردم. نر 650 کردم مود 500. این برش ها چند شدن؟ 1900 هر دوش هم؟ 1900 یک اینش چی؟ 650 سومونی. این دوستو برای شما از نرخ بزرگ دیدن کرده. چند شد؟ تغلیه؟ 1200 سومونی. نه عبدالغیورکو. چند چند شد؟ 2100 سومونی. یکمش. 2100 гуфтед қушқорора ва очибачи 2300 сомон. Сеташ қиср бидан 17,700. Ҳамин дӯсто барои шумо навор кардам аз нарху навои бозор. Видео ба шумо писанд ояд, агар ҳатман фикр андеша нек худа дар зери комментариё мегузоред дӯстони азизи мо. Баракӣ ёбед. Алейк ассалом. Бача Англия чанд шуд? Очи бача? Ҳар ду 4200 ё ина 4200? Ту. Ин 61 кардиан? 6100 сомон. Мода? Ини чӣ? 4200 сомон. Ҳамин барои шумо наво гирифтем аз нарху наво дӯсто. Хай видео писанд ҳатман фикр андешаи хуб мегузаред. 4200 савдо шуда 4200. Сахт савдои бача. هیچی نته، هیچی نته. چند بر اومد و با 5 بالا نبر اومد 57 بر اومد. خریدارا زنگ میزنه نه هر کرم دوخ نمیکنه خره.